ширкати Фаберлик хонумони хонашинро ба кор даъват мекунад. Ба қайд гирифтан ва омӯзонидан ройгон буда маош аз 20 сомонӣ то 4000 сомониро ташкил мекунад. Ин як маркази савдо дар шакли онлайн. Бо телефони дастӣ метавонед ҳама чизи дилхоҳро дастрас карда кор кунед. ҳозир скидкаи бисёр хуб рафта истодааст, пас фурсатро аз даст надиҳед. ба номерҳои дар рӯи экран буда нависед. Ин апамон ҳамаашро ба шумо хушрӯ карда мефаҳмонанд. ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастем ки ҳамаи шумо хуб тансиҳат ҳастед. дӯстони азиз, пешакӣ раҳмати калон барои суханҳои хубтон, барои дастгирии хубтон. аз ҳамаи шумо ман миннатдор ҳастам. раҳмати калон ки бо мо ҳастед. ва имрӯз боз хостам ки баҳри шумо як навор кунам. ҳозир бошад дар Корея 5 май рӯзи кӯдако. чӣ хеле ки мо 1 июн рӯзи кӯдакоро ҷашн мегирем, дар Корея бошад 5 май рӯзи кӯдако қабул шудагӣ аст. хеле мумкин ин видео камтар дертарак бурояд, аз сабабе ки ҳозир камтарак серкор ҳастам. барои монтаж кардану видео кардан камтарак успед намекунам, вақт пайдо намекунам. дар иди кӯдако бошад намхел садикора фасон мекунанд, ҳар намуд пуфакҳо мечаспонанд, боз ҳар намуд бозиҳои ҳамхел махсуси кӯдакона мекунанд, ҳар намуд падарка метиҳанд. хулас иди кӯдакора дар Корея бисёр хуб ҷашн мегиранд. ҳозир бошад дӯстони азиз мансураи садик гирифтем, хона мерем ва ман бошам барои шумо камтарак дар бораи садикҳои Корея маълумот метиҳам. иҷода як апамон ҳама саволҳои лозимаро аллакай навистиянд. пешакӣ раҳмати калон барои иқадар комментарияи дароз нависта вақтона сарф кардан. аз шумо миннатдор ҳастам ва ҳозир акнун ман медонам ки дар бораи чӣ гап занам, ба кадом саволҳо бояд ҷавоб гардонам. дар Кореяи Ҷанубӣ кӯдаконро беҳад ҳурмату эҳтироми зиёд мекунанд, қадрашонро боло медонанд. хоҳ дар мактаб бошад, хоҳ дар садик бошад, фарқ надорад. аз ҳамин хурдӣ сар карда кӯдака фақат ба ҳамин хондан, навистан, ба ҳамин чизҳо бисёртар ҷалб мекунанд. аслан садикҳои Кореяи Ҷанубия ба ду қисм ҷудо кардагианд: ючивон ва ориниҷиб. ючивонда кӯдакони аз 3 сола то 6 сола меравад ва ориниҷибда кӯдакони аз 3 моҳа то 3 сола. рости гап, ман пеш аз садик мондан Мансура бисёр фикр кардам. дилам баъзе вақт хавотир мешид. фикр мекардам ки чӣ хел нигоҳубин мекарда бошанд, чӣ корҳо мекарда бошанд, умуман бигем чӣ хел таъсир мерасонда бошад гуфта бисёр фикр мекардам. ҳозир бошад аллакай 3 моҳ мешад садик мондан мона, қариб ки 3 моҳ мешад садик мондан мона ва худо ба шукр розӣ ҳастам аз ҳамаш. ва пеш аз садик монданам ман аз чанд кас пурсида будам, аз ҳамин тоҷиконе ки дар Корея зиндагӣ мекунанд пурсида будам чӣ хел аст мисол шарту шароиту ҳамаша пурсида будам. ҳамашон тавсияи хуб доданд. аллакай ва ё бигем таҷриба дидагӣ ҳастанд, кӯдакошона садик мондагӣ ҳастанд ва ба манам тавсия доданд ки ҳатман мон, баъди мондан ту аллакай пешравиша мебинӣ. ҳозир бошад худо ба шукр рафтестай ҳамаш нағз. баъди садик рафтан аллакай кӯшиш мекунад ки бо забони корейскӣ гап занад ё ки бо забони корейскӣ агар ки ягон чӣ пурсӣ ё ки вай кунӣ мефаҳмад. ма да хона бошад катиш бо забони тоҷикӣ гап мезанам, дадаш бошад бо забони корейскӣ. соати қабул бошад дӯстони азиз аслан аз соати 7-8 саҳар сар мешавад то 7 бегаҳ. касоне ки мисол кор мекунанд аз сар то бегаҳа кӯдакошонам хеле бисёр мемонанд, вале боз дилхоҳ аст. кай ки шумо хостен ҳамон вақт мебарен, кай ки хостен ҳамон вақт мебиёрен, вале пешакӣ бояд маслиҳат кунем ки ай ҳамин соат мо бояд барем кӯдака, ба ҳамин соат мегирем. ана вақте ки якум бор шумо кӯдака садик бурден, аз саҳар то бегаҳа аввал қабул намекунанд. аз соатҳои 9 то 12 аввал шумо 2 ҳафта бурда мемонед барое ки кӯдак одат кунад. мегӯянд ки агар кӯдака резка аз саҳар то бегаҳ дар садик нигоҳ дорӣ, аллакай ай ҳамуҷа дилпазанд мешавад ва дигар рафтан намехоҳад. барои ҳамин 2 ҳафтаи пеш аввал шумо кам кам бурда одат мекунонед ва вақте ки одат кард метонен ки баъд ҳамун соате ки мехоҳен то ҳамун қара нигоҳ дорен дар садик. вақте ки мо якум бор Мансура садик монда будем, аз соатҳои 9 то соатҳои 1
абетия буд, вале баъзе вақт бо мешуд, ки маълимаш барвақттар занг мезад. Мисол соати 11 занг мезад, ки Мансур гӯш нашуд, ҳичи нахӯрдестай ё ки гирья кардестай, биё баргуфта. Боз мегӯянд, ки ҳар садик ҳар хелай. Мисол як хел садикҳо аз саҳар то соати 11 қабул мекунанд 2 ҳафтаи пеш, баъзе садикҳо аз саҳар то соати 1 қабул мекунанд. Ҳар садик ҳар хел аст. Барои ҳамин касоне, ки нав кӯдакотон аз садик мемонед дар ҳамин Корея ё ки хоҳ куҷое ки набошад, аввалда хавотир нашавед. Якум боре ки мондан, ҳама кӯдак то одат кардан, ҳамун муҳиту ҳамун муаллимаш одат кардана, ҳамхел бигем инҷиқӣ мекунад, гирья мекунад, намехоҳад рафтан. Баъд вақте ки одат кард ҳамун муҳита, аллакай ҳамуҷара нағз мебинад, баъд мехоҳад, ки худаш ба ҳамуҷа равад. Ҳозир бошад Мансур худаш меравад, гирья намекунад, аллакай ҳамуҷара бигем меҳр пайдо кардагиай. бовар кунед дӯстони азиз, кӯдаконам хел бо меҳр нигоҳ мекунанд, ки фикр мекунед кӯдакҳои хучон бошад. Аз ҳамин синни яксолагӣ аллакай дандоншӯйиро ёд метиҳанд, попӯшӣ, либоспӯшӣ. Аз ҳамон хурдӣ кӯшиш мекунанд, ки кӯдак худаш самостоятел нашаваду ҳама корша худаш кунад. Ва дар ҳама ҷои садик қариб ки камераҳои назоратӣ аст. Агар ки шумо аз ягон чӣ шубҳа карден ё ки кӯдактон мисол характераш дигар шуд, асабонӣ шуд ё ягон мисол шубҳа карден, метавонед ки рафта ҳамун камераҳоя нигоҳ кунед ва ягон камбудӣ бошад, ҳавая фаҳмонед. Ҳар абето бошад соатҳои як кӯдакҳоя хоб мебононанд. Ҷойи хоби кӯдакҳо алоҳида ва ҷое ки бозӣ мекунанд уҷа алоҳида астай. кӯдакҳоя ба клубникчинӣ, картошкачинӣ, умуман гӯем ба ҷойҳои ҳавлигӣ мебаранд, ки то кӯдакҳо ҳамин чизҳо катишинос шаванд. Боз дар як ҳафта ҳамин 2-3 бор ҳар намуд ҳайвонот, пешаку, тутиву, сангпуштам хел чизҳо оварда кӯдакҳо кати бозӣ мекунанд. Ин ҳамин 2 ҳафта пеш буд, ба ҳамин наздики 2 ҳафта пеш Мансуршон клубникчинӣ рафта буданд. Боз қатиш як контейнери дигар клубник овард. Мансур ки клубнику ҳамун мевагия беҳад дӯст медорад, маълимаш гуфт, ки беҳад клубник бисёр хӯрд, дигар нате ки зарар дорад. хуб дӯстони азиз, анам хел садикҳои Кореяи Ҷанубӣ пеш рафтааст. Муҳим аз ҳамаш ин аст, ки кӯдакҳоя бо меҳр нигоҳ мекунанд ва боз ногуфта намонад, ки дар Кореяи Ҷанубӣ дар ҳамин садикҳош одамои оддия ба кор намегиранд. Бояд ҳатман муаллимошон таҷрибадор бошанд, ки кӯдакҳоя нағз қабул кунанду нағз нигоҳ кунанд. дӯстони азиз, боз пурсида буданд, ки барои садика тоғрӣ кардан чӣ хел документҳо лозим аст. Барои садик тоғрӣ кардан фақат ID-картаи кӯдак, яъне паспорти корейский дар кор мешавад, тамом. Пеш аз садик мондан шумо бояд барои кӯдак як либоси иловагӣ гирен. Кӯдаке ки памперс истифода мебарад, памперс, курпа, болишт, матрас ва сумкаша бошад, аз ҳамон тарафи садик хучон метиҳанд, барое ки ҳама кӯдакҳо сумкаи якхела мегиранд. дар Кореяи Ҷанубӣ садик ва мактабҳояшон мошинҳои махсуси хучона доранд, ки агар хоҳен ба ҳамун мошин бурда мебиёранд. Вале садики Мансур ки наздикак аст, ҳамин 5 минут раҳ аст, ман худам бурда мебиёрамша ва вақте ки шумо хостен кӯдактонро бо мошин барану биёранд, албатта маблағи алоҳида месупоред. ва ҳоло ки маблағ гуфтем, акун дар бораи нарху навошам камтар гап мезанем. нарху наво бошад дӯстони азиз, дар ҳар шаҳру садикҳо ҳар хел аст. Мисол дар шаҳри Сеул мегӯянд, ки нарху наво қимматтар. Дар шаҳри мо бошад ҳар моҳ 360 000, ин танҳо барои хориҷиён. Барои худи кореисо бошад 50 000, яъне ҳар моҳ кореисо 50 000 месупоранд, $50 бигем, ва хориҷиён бошад 360 000, яъне аз $300 зиёдтар. Инам хел дӯстони азиз, рости гап намедонам барои чӣ барои хориҷиён қимматтар ва барои корейсо арзонтар бошад, намедонам рости гап. қоидаву қонун ҳам хел аст, чӣ кор кунем, бояд ҳатман ки риоя кард. Вале боз агар вақту соати садик рафтан агар ки кам кунен, метавонед ки маблағшам камтар супорен. беғарз аз пули садика додан, ҳар моҳ боз пули иловагиам дар кор мешавад. Мисол памперс пулӣ, ё ки агар мошин кати равад, мошин пулӣ, боз ягон ҷо пикник меранд, ана мисол ягон ҷо агар клубнику, ҳамин мевагичинӣ иҷоҳо ки рафтан, боз маблағи алоҳида месупоред.
дӯстони азиз, боз анам хел программа аст, ки тавассути ин программа ҳамон чизи ки кӯдака дидан мегирӣ. Мисол каси маълимаҳош гап мезанӣ, баъд ҳар рӯз баъд ки кӯдак омад суратша роя мекунанд, баъд таги ҳамун суратам менависанд, ки мисол имрӯз чӣ хел буд, чӣ хел настроениёш чӣ хел буд, чиз хӯрд, нахӯрд, чӣ коро кард гуфта. Ҳамаша инами тагшда ҳами программада инамиҷа навистан мегиранд. Ан ҳами чизаш ба ман беҳад писанд аст. Беҳад ҳамин чизша назм мебинам, ки хабар дода меистанд, ки кӯдак настроениёш чӣ хел. Бо метавонӣ ки тагда ту ягон чизи дилхоҳта бигӣ ё ки ягон савол дошта бошӣ метавонӣ пурсӣ. Ҳамаша холас инами программада контрол карда истодан мегирӣ. Иҷода бошад менюи хӯрокҳошон, имрӯз чӣ хӯрдаанд, пага чӣ мехӯранд, ҳамаш намиҷа суратша нишон додагиянд. Ё ҳамаш хай хӯрокҳои корейскӣ ҳастай, мансур акнав одат кардестай, ҳар намуд мевагиам метиҳанд, печенам метиҳанд, обам метиҳанд. Холас инами намуд хӯрокҳо метиҳанд шуна. Ва мо ки албатта мусалмон ҳастем, пешакӣ гуфтагӣ ҳастем, ки ба мансур гӯшти хук натиҳен ва ё фаҳмидагиянд ва гӯшти хук наметиҳанд. Иҷода бошад, агар кӯдак касал ё ки температураву ягон намуд дору хӯрад, пешакӣ мегӯӣ, ки ҳамин хел бояд ҳамон вақту соата дору хӯрад, ҳамин доруша тиҳен гуфта мегӯӣ. Ана иҷада рӯзи зодрӯзошона ба хайр гирифтагиянд, ки ҳамун рӯз расид, ҳама каса зодрӯза ҷашн мегиранд. Хулас, дӯстони азиз, инам хеле имрӯза видеои мо дар бораи садикҳои Кореяи Ҷанубӣ буд. Умедвор ҳастам, ки ба шумо писанд омад. Раҳмати калон, ки то охир бо мо буден. Боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи худо бошен. Агар саволотон бошад, ҳатман дар комментария нависен. Ман ҷавоб мегардонам.